майнаи сарри одам вақте ки шумо мефаҳмед ки майнаи сарри одам чӣ хел кор мекунад, вақте ки шумо ҳам чиза мефаҳмед, тамома ҳаётатон дигар мешавад. нигоҳ кунед. Якум хосиятое ки майнаи сарри одам дорад, майнаи сарри одам фарқ намекунад ин чизе фикри тасаввурот ҳаст ё ки ин аслӣ ҳаст. майнаи сарри мо фарқ намекунад ин тасаввур кардани ту ё ки ин дар асл ҳамин хел шуда истодааст. Мана мисол баъзе вақт хобба агар ки тарсед бедор мешавед ки давлениятон баромадааст, ё ки хобба мебинед ки ягон ҷо афтидед ё ки касе аз пасатон давидааст, яке бедор мешавед ки ваҳмзор карда шумо переживат карда истодед, зиқ шудед. Фаҳмидед? Нигоҳ кунед. Майнаи сар ҳамон хаёли инсона, тасаввуроти инсон, тасаввури инсона ҳамчун амале қабул мекунад. барои ҳамон якум чизе ки шумо бояд фаҳмед, тасаввурототонро беҳтар кунед. Саратон ба фикри фақат муваффақ шуда намонед, саратон ба фикри бузург буда намонед, фикри хуба ҷо кунед. ин хел нагӯед ки ин худфребӣ ҳаст. Не, ин наоборот худтарбия кардан аст. чунки чизе ки сари шумо ба имрӯз ҳаст, пагоҳ дар ҳаёти шумо пайдо мешавад.